салом алейкум. Мавзӯи имрӯзаи мо хосияти химиявии спиртҳо, яъне ки мавзӯи спиртҳоро давом метаҳем. Хосияти химиявии спиртҳо оғоз мекунем аз реаксияҳои спиртҳо, яъне ки чӣ гуна хосияти химиявӣ доранд, бо чӣ реаксия мекунанд. Барои фаҳмидани хосияти химиявии спиртҳо мо бояд аввал сохти худи спиртҳоро ба хотир биёрем. Инҷо масалан спиртҳо як атомаи сер дар назар дошта шудааст. Инҷо радикал ROH. Фенолҳоро мо ба хотир меорем. Барои чӣ? Ба хотири он ки дар фенолҳо гуфта будем ки оксигенро электронашро радикали фенол яъне бензол ба худаш кашида мегирад. Инҷо баръакс аст, яъне ки аз тарафи чӣ? Аз тарафи радикалҳо масалан метил, этил, инҳо электронҳо донор ҳисоб мешавад, яъне ки ба оксиген майл мекунад, майл ба оксиген мекунанд, инҳо ба тарафи оксиген кашида мешавад ва гидроген ҳам низ ба тарафи оксиген кашида мешавад. ва гидроген устувортар аст нисбат ба спиртҳо, нисбат ба фенолҳо дида дар спиртҳо гидроген устувортар аст ва диссоциатсия ҳам намешавад. Қобилияти диссоциатсия шуданаш кам аст, аз сабабе ки оксиген инҷо зичи электронаш зиёд мешавад ва гидрогенро қапида медорад. Инҷо дар фенолҳо сабаб дар он буд ки электронҳо аброи электронашро кашида мегирифт ҳалқаи бензол ва зичи аброи электронӣ кам мешуд ва ба осонӣ гидрогенро озод карда метавонист ё сар дода метавонист. Ба ҳамин хотир инҷо мустаҳкам мешавад ва қобилияти диссоциатсия шудан ҳам надорад, яъне ки кам аз нисбат ба об дида ҳатто аз об ҳам заифтар ҳастанд. Диссоциатсия намешавад, яъне ки электролит ғайри электролит ҳисоб мешаванд. Электролит нестанд, яъне ки диссоциатсия намешаванд. Дар об диссоциатсия намешаванд, яъне ки масалан мо бояд ба хотир биёрем ё ки ба худамон савол диҳем ки чаро спиртҳо ҷараёни барқро намегузаронанд? Аз сабаби он ки диссоциатсия намешаванд, ба ионҳо ҷудо намешаванд ва ҷараёни электрикиро гузарондан ҳам наметавонанд, маҳлули обиашон ҳам худашон. ва аммо бошад ҳамин гидрогенашон он қадар устувори бад ҳам неста, гӯем устувори мустаҳкам неста ки масалан металлҳо ба мисли алканҳо дида, алкану масалан ё ки алкену циклоалканҳо камтар устуворияш сустар ҳам бошад. Аз фенолҳо дида бақувват аст, лекин аз алканҳо дида сустар аст. Ба ҳамин хотир металлҳои фаъол масалан ба монанди чӣ? Ба монанди натрий, калий, литий, барий ва ғайра металлҳои фаъол гидрогенро аз таркиби маҳлули 100% спиртҳо, яъне 100% маҳлули обиёшон худашон, яъне аз спиртҳои абсолютӣ гӯем агар хубтар мешавад, фаҳмотар мешавад. Абсолютӣ маънояш ки тоза, яъне ки об надошта бошад. Агар об надошта бошад ба реаксия меравад. Агар об дошта бошад чаро ба реаксия намеравад? Барои он ки об нисбат ба спирт дида гуфтем фаъолтар аст. Дар инҷо об ба металли фаъол таъсир мекунад ва ишқор ҳосил мекунад. Ишқор бошад ба спирт тамоман таъсир намекунад, чунки гуфта будем инҷо OH гидроген ба оксиген мустаҳкам пайваст аст. Аз ҳамин сабаб OH спиртҳо, OH гӯем спирт ба OH яъне гидрогене ки дар OH спирт аст ба OH ишқорҳо реаксия намекунад, яъне ки об ҳосил карда наметавонад, нейтрализатсия намешавад. Аз ҳамин хотир мо бояд ки дар маҳлули 100%, яъне ки маҳлул намегӯем акуну, дар спирти тоза бояд реаксия гузаронем. Спирти тоза, яъне ҳангоми реаксия кардан чунин реаксия ба амал меояд. Агар ки масалан формаи умумияшонро гирем, агар CnH2n ҷамъи 1OH спиртҳои як атомаи сер мисол агар бошад, ҳангоми бо металлҳои фаъол рафта масалан натрий қатъи агар ба реаксия равад, ҳосил мешавад CnH2n ҷамъи 1O натрий ҷамъи H2. Гидрогенро фишурда мебароранд аз таркибашон. Инҷо ду мемонем, инҷо низ ду мемонем, инҷо ҳам ду мемонем барои реаксия баробар шудан. Ва моддае ки ҳосил мешавад ин ном дорад алкоголият. Алкоголияти масалан натрий мегӯем. Алкоголияти чӣ? Натрий. Вобаста ба номи спирт бад. Масалан спирти метил бошад метилати натрий, этил бошад этилати натрий, бутил бошад бутилати натрий ва ғайра. Мисол меорем аз спирти масалан этил, масалан C2H5OH ҷамъи натрий агар ба реаксия равад чӣ мешавад? C2H5O натрий ҷамъи H2. гидроген дар шакли H2 хориҷ мешавад. Инҷо ду мемонем, инҷо низ ду мемонем, дар инҷо низ ду реаксия мешавад баробар. этилати натрий ҳосил мешавад. Этилати натрий. Спиртҳои як атома ҳамин хел ба реаксия дохил мешаванд. Спиртҳои ду атома низ мераванд, се атома ҳам низ рафта метавонанд. Мисол биёрем ба спиртҳои ду атома. Масалан этандиол ё ки этиленгликол мегӯем номи дигараш CH2 ин хел нависем барои фаҳмо шудан OH исмгузорем агар
OH бо масалан кали агар инҷо реаксия барем бо кали инҷо мебинем ки спирти этиленгликол яъне ду то OH гурӯҳ дорад ҷои ду гидрогенашро гирифта метавонад кали яъне мешавад CH2O кали инҷо низ CH2O кали ҷамъи H2 инҷо дар пешин ду мемонем реаксия баробар реаксиямо реаксия экзотермия аст яъне ки бо хориҷшавии гармӣ мегзарад дар инҷо реаксия ҷойгирӣ аст ва шаклаш чи аст экзотермӣ барои чӣ барои ки дар инҷо гуфтем металл фаъол астай ва гармӣ хориҷ мешавад бо хориҷшавии гармӣ мегзарад металл аз сабаби фаъол буданаш яъне бе ягон гарм кардани мо ё ки бе аз берун энергияи зиёдатӣ додан ва реаксия худаш мегзарад ва гармӣ хориҷ мешавад глитсерин низ ба реаксия меравад CH2 CH CH2 OH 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 инҷо ҳосил шавад агар номиро мо гуфта будем ки гликолияти калий мемонем гликолияти калий этандиол яъне ки этиленгликол равад номашро гликолият мегӯем ё ки этиленгликолият ҳам гӯем хато намекунем этандиолият ҳам гӯем хато намекунем дар ум гликолиятҳо мегӯянд инҷоро ҷамъи агар натри масалан барем бо натри реаксия барем мо мебинем ки дар инҷо чанд то OH гурӯҳ аст се то OH гурӯҳ дорад яъне ки ҷои се атоми гидроген гирифта мешавад мешавад чи CH2 CH бо CH2 O натрий O натрий O натрий ҷамъи H2 инҷо мо се гидроген доштем дар инҷо H2 буромад пас инҷо баробар нестанд се дар инҷо гузошта мешавад ду дар инҷо гузошта мешавад дуам дар инҷо ду кара се шашта натрий мешавад дар инҷо шаш гузошта мешавад номаш глитсерати натрий мешавад глитсерати дарси пурраро метавонед аз телеграм-канали мо дастрас намоед. Ссилкаи он дар описание гузошта шудааст.